ассалому алайкум подписчикони азиз, умедворам ки ҳама каса сиҳат, сарбаланд, хонобод, тинҷ ҳастед. Хуш омадед ба канали Бухтар Сити. Бардодарони азиз, мо ду сар ғанаҷини биғизи якумзора баҳри шумо навор мекунем, пешкаш шумо мегардонем. Шумо навора тамошо кунед то охир. Иншоалло навори хуб мешавад, беҳтарин молоҳам, беҳтарин навор мешавад. Як тайлайка дареғ надоре баҳри ҳамин наворҳои мо. Иншоалло ки дастгирии шумо пешравии кори мо мешавад, боз ҳам наворҳои хубу ҷолиб бисёртар мешавад. ҳамин наворе ки мо мекунем бародарон аziz баҳри шумо аст. Шумо бибинед ай нарх навори мол бохабар шен. ин ҳамин ғанаҷинако якумзошонай ёшак молоам. бибинед бародарон чӣ хел стойкаи хуб дора, мол беҳтарин молай. ҳамин моле ки рақами ягш мемонем бародарони азиз, 7 моҳа зоитар биғиза гусалаш беҳад калон даст намезана. стойкаи хубам дора, молаки беҳад моли базебай. хишру тамошо кунед, стойкара бибинед, беҳад мол ба дараҷаи молаки хишру бада, сар деҳани хуби хуб дора, гардани баландам дора. иншоалло ки попари фақат айби молки камтар харобтара. ина хишру тамошо кунед. неки гусалаш калони хишру даста мезана. ногуфта намонад бародарони азиз ки моло қарор доранд дар шаҳри Бухтар, собиқ ном Қурғонтепа. рақамои телефон 917 38 98 78. дар ин рақамо ватсап имо ҳаст. метавонед занг бизанед, не метавонед ки бе дар хонаи пешӣ бибинед. моло ҳарчанд молакҳои беҳтаринанд. иншоалло ки касерам ки мол кунад ё баракат меёрад, раҳмата мега. ина рақами номри 1 мо 7 моҳа гуфтам ку зоитар биғиза, не ки мо 7 моҳа мегем бародарони азиз. ҳамин хел мегзанем бепаза ба рақами номри 2 мо. номри 2 мо молаки ёшай, молаки беҳад моли ғавсай. хишру тамошо кунед. ғавси мола бибинед бародарони азиз, ай бола арқаи мола тамошо кунед. ирам 6 моҳа зоитар биғиза гусалаш бемалол даст намезанад. ина бародарони азиз, хишру тамошо кунед. сина пари хубам дора ҳамин мол, беҳад халтасинаи хубам дора. масъалаи аҳлишам аҳлака. ин мол беҳад аҳла. лубой хел метавоне ки халтасинаи хубам дора бародарони азиз. аз замон бе чӣ намегем ҷатмар. ина бародарони азиз, хишру тамошо кунед. чӯчпаршам хишру тамошо кунед. молако аҳлай фақат ёшан ёш. хишру тамошо чӯчпари ғавсак хишрам дора. беҳад моли ғавсакай. 6 моҳа зоитар биғиза, не ки майли 6 моҳа бародарони азиз. барое ки як касам ба амед мебарад бонӣ мена. гуфт гапо уша парвардигор медонад ки и чанд рӯз намезоя, числаша точно ҳеч ка гуфта наметавонад. ғайри парвардигор. хай хулоса моло ҳамиёам бародарони морам харидорӣ кардем, овардем ҳамин рӯз, навор кардем, баҳри шумо пешкаш кардем. касоне да махкуранд моло занг бизананд харидорӣ кунанд. касоне ки харидор нестанд метавонанд ки фикр ақидояшонро дар зери комментария бинависанд. мухлиси моланд, ай нархи навои мол бохабар мешаванд. иншоалло ки наворам навори хубай, молорам молои беҳтаринанд. ина тамошо кунед бародарон, сари хуб хушрӯвакам дорам. молои дарони пахта да гаштагиам. бародарон аз гапа дароз намекунем, мегзарем ба масъалаи нархи навои мол. 13500 сомон муомила дорад. хушрӯ тамошо кунед. 13500 сомон муомила дора. занг бизанед, харидорӣ кунед. даставкашам иншоалло аз ҳисоби канали Бухтар Сити мешавад. моли рақами 2 мо бародарони азиз 12300 сомонӣ муомила дора. моло дар якҷоягирам фурӯхта мешаванд, тоқатоқарам фурӯхта мешаванд бародарон. метавонед ки занг бизанед, харидорӣ кунед. касоне да ки якташ дар кои якча харидорӣ кунанд. касе ҳарча якҷояк гап мезанад, бо хубтару беҳтар мешавад. хишру бибинед молоро. бародарони азиз, дар охир ногуфта намонад ки ҳамаи ҳамин подписчикои мо аксарияташ 80-90% бачакҳои ғарибу мусофиранд. иншоалло мо ҳама вақт дар ҳақшон дуо гӯем. бо сарҷамона якҷоя дуо мекунем ки худованд баракат дар касбу кор, дар ҳаёту зиндагӣ, дар ризқи рӯзишон насиб рӯзӣ бигардонад. омадани дидори падару модар, зану фарзандоншонам насиб гардонад. баракат дар ризқшон, дар ҳаётшон насиб гардонад. боз ҳамин омадане ки дар сари як дастархон оилавӣ мешинанд, худованд ҳамрӯз умед дорад, ноумедшон нагардонад. то наворҳои оянда, худоҳофиз.
یک بولگه ببینید، یک توشت برادر بچه جان. مثلا را گردشم ببینید. بکش برش. برادران عزیز، تا نوارهای آینده خداحافظ.